Ladies and gentlemen, let's welcome the Etihad Club and Al Nassr Club. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор манзури шумо мешавад. Дар ин майдони бошукӯҳи футболии кишваравон шурӯъ аз имрӯз 17 август то ба поёни ҳафта 23 август рақобатҳои марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи И мусобиқаи Лигаи чемпионҳои занонаи Осиё баргузор мешавад ва рафти нерӯсанҷиҳоро мо ба таври мустақим манзури шумо хоҳем кард. ҷои ёдоварист ки дар ин гурӯҳ дастаи Тоҷикистон клуби марказии варзиши Артиш ҳам ҳунарнамоӣ дорад ва ин воқеан ҳам як рӯйдоди таърихӣ аст, чун бори аввал як бошгоҳи футболии кишварамон дар рақобатҳои бонуфузтарини сатҳи қора дар Лигаи чемпионҳо шарафи Тоҷикистонро дифоъ мекунад. дастаи Артиш имшом соати 20 бо вақти душанбе бозиашро дар ҳамин майдон доир хоҳад кард зидди дастаи бомхотуни кишвари Эрон. албатта ман ҳамаи шуморо даъват мекунам барои тамошои он бозӣ ва ташриф овардан ба варзишгоҳу дастгирии тими Артиш. аммо пеш аз он бояд гуфта гузарам ки дар майдони мазкур ду дастаи дигаре ки шомили гурӯҳи И ҳастанд ба ҳам нерӯ месанҷанд. ин дидори дастаҳои иттиҳоди кишвари Урдун ва Ан-Насри Арабистони Саудӣ мебошад ва тавре мебинед дар ин лаҳзаҳо рақобати мазкур дар арафаи оғозёбист. ҳайати дастаи Ан-Насрро акнун барои мо пешниҳод мекунам. қабл аз ин ҳайати дастаи рақиби онҳо иттиҳоди кишвари Урдунро ҳам дида будем. муфассал атрофи ҳайатҳои ҳар даста баъд аз чанд лаҳза ҳарф мезанем. илова бар ин ҷои ёдоварист ки тавре болотар гуфтем рақобатҳо дар марҳилаи интихобӣ сурат мегиранд ва аз 6 гурӯҳе ки дар онҳо дар маҷмӯъ 24 тим байни ҳам нерӯсанҷида истоданд, танҳо ғолибон ба марҳилаи баъдии рақобатҳо, яъне ба марҳилаи гурӯҳӣ роҳи худро ҳамвор карда метавонанд. аз ҳар як гурӯҳ танҳо як даста ба марҳилаи баъдӣ меравад. 4 дастаи дар гурӯҳҳо ҳастанд. аз ин рӯ тавре мо болотар гуфтем барои тимҳое ки дар рақобатҳо иштирок мекунанд ва мубориза мебаранду талош хоҳанд кард баҳри
баромадан ба марҳилаи баъдӣ осон нахоҳад буд. садои иштаки довари марказро интизорем. сардовари бозии имрӯза Пак Се-ҷин аз Кореяи Ҷанубӣ мебошад ва бо баланд шудани садои иштаки ӯ рақобати имрӯза бояд оғоз шавад. ба ӯ ҳамватанаш Юн Йи Хи ва ҳамчунин Ри Су Гён аз ҷумҳурии халқи демократии Корея ё Кореяи Шимолӣ кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Ян Шу Тин аз Тайпеи Чин аст. бозӣ шурӯъ шуд. дастаи иттиҳоди кишвари Урдун бо пиранҳои ранги сафед ва дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ бо пиранҳои ранги зард рақобатро оғоз карданд. муаррифии ҳайатҳоро шурӯъ мекунем аз дастаи иттиҳод, чун мизбони исмӣ ё мизбони номиналӣ ин дидор маҳз онҳо ҳастанд. дар хати дарвоза рақами 1 Ширин Раъд Ал-Шалабӣ, ӯ ҳамзамон капитани даста аст. бозигароне ки дар мавқеъҳои дигар бозӣ доранд. рақами 2 Тақӣ Иҳаб Ал-Забрӣ, рақами 3 Ала Нуд Иҳаб Ал-Забрӣ, рақами 4 Ясмин Одил Алаҷраб, рақами 6 Матилда Квао, рақами 9 Ҳепенис Титус, рақами 10 Инас Фарис Алҷамин, рақами 13 Лин Ёсин Ал-Бутуш, рақами 17 Кери Кансолино, рақами 18 Шухан Солиҳӣ, рақами 98 Лана Валид Фирас. сармураббии даста Тариқ Садо аст аз худи Урдун. ҳайати дастаи Ан-Наср аз бозигарони зерин иборат аст. дар ин бора биёед баъд аз ҳуҷуми дастаи меҳмон гуфта гузарем. дар хати дарвоза рақами 1 Мона Ал-Увайс, бозигарони мавқеъи дигар рақами 4 Латифа Нафавӣ, рақами 7 Басма Алшнайфӣ, рақами 9 Клара Луанга, рақами 10 Муборак Алсаярӣ, рақами 19 Ҷулита Сингано, рақами 22 Шуруқ Ал-Висавӣ, рақами 27 Хлуд Ал-Ҳартӣ. инҷо дарвозабон ин вазъиятро бартараф кард ва баъдан бубинед чӣ гуна имконият аз даст меравад барои Муборак Ал-Саярӣ. фурсати воқеан ҳам хуберо дар ин лаҳзаҳо ҳамлагари дастаи Ан-Наср аз даст медиҳад. аз чунин масофаи наздик зарбаро куллан хато зад ӯ. рақами 69 Насрин Баҳлулӣ, рақами 80 капитани даста Андреа Фария ва рақами 99 Ҳеса Алиса. сармураббии даста Абдулазиз Азми Алвни аз худи Арабистони Саудӣ мебошад. боз як кӯшиши дигари бозигарони Ан-Наср дар лаҳзаи қаблӣ натиҷа надод. умуман тавре ба шумо маълум дар осиё рақобатҳои лигаи чемпионҳои дастаҳои занона мусобиқаи навтаъсис эътироф мешавад. расо 2 сол пеш аз ин расман агар бигирем соли 2024 нахустин бор рақобатҳои лигаи чемпионҳои осиё миёни дастаҳои занона баргузор карда шуд ва имсол акнун соли сеюми баргузории ин рақобатҳо аст. офсайд ба қайд гирифта мешавад. дар соли 2025 яъне мавсими 2024-25 Уҳан
ҷингда аз ҷумҳурии мардумии чин пирӯз шуд. мавсими 2025-26 намояндаи кишвари Кореяи Шимолӣ Неог Оҳанг пирӯзӣ ба даст овард. бештари вақт умуман мо аз таҷрибаҳои қаблӣ, аз рақобатҳое ки миёни дастаҳои занона дар мусобиқоти синни соли гуногуни мунтахабҳои осиёӣ вақте сурат мегирифт бохабар ҳастем. дастаҳои қисми шарқи осиё албатта қавитар ҳастанд. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд. инак кӯшиши зарбазании бозигарони Ан-Наср натиҷа намедиҳад, вале баъд аз он боз як зарбаи дигар ва ба ин тартиб ҳисоб дар дақиқаи шашуми рақобат кушода шуд. голи бисёр зарурӣ ва муҳим дар ин лаҳзаҳо аз сӯи бозигари рақами 9 дастаи Ан-Наср зада мешавад ва бо ҳамин Клара Луанга ҳисобро кушод. гарчанде дастаи иттиҳоди кишвари Урдун хело фаъол аст. аз оғози бозии имрӯза сар карда чандин бор кӯшишҳои онҳо барои ба прессинги баланд гузаштан, фишороварии доимӣ, созмон додани ҳуҷумҳои хатарнок дида мешуд, аммо ин ҳама талошҳо ҳадди ақал як вазъияти хатарнокро ҳам ба бор наовард. аммо ду имконияти беҳтаринро дастаи Ан-Наср дошт ва дар фурсати дуюм онҳо муваффақ ҳам шуданд. тавре болотар гуфтем, дар умум агар бигирем, дар солҳои охир дастаҳои футболи занона дар шарқи осиё натиҷаи воқеан ҳам хуб доранд. тимҳои бонувони ҷопон, чин, Кореяи Шимолӣ, Кореяи Ҷанубӣ, Австралия на танҳо дар миқёси осиё дастаҳои қавӣ ҳастанд, балки дар миқёси ҷаҳон низ ҳамчунин. махсусан дастаи Кореяи Шимолӣ, ҷопон дастовардҳои хубу арзанда дар мусобиқоти бонуфузтарини сайёра низ доранд. ҳоло ҳуҷуми дастаи иттиҳод инҷо натиҷа намедиҳад. партофти тӯб то ба охир анҷом дода нашуд, зеро пеши роҳи ирсолро яке аз бозигарони Ан-Наср гирифт. ба ин тартиб зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи иттиҳод таъин мешавад. ҳоло тавре мебинед ин нахустин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯза ба ҳисоб меравад. Матилда Квао дар назди тӯб аст ва тӯбро ба бозӣ медарорад. ирсоли тӯбро дидем. хело хуб тӯбро нигоҳ дошта истодааст бозигари рақами 9 дастаи Ан-Наср. маълум аст ки таҷрибаи бисёр баланд дорад Клара Луанга. таваҷҷӯҳ ба футболи занона дар кишварҳои арабӣ ҳам кам нест ва агар аҳамият дода бошед, имрӯз дар ҳайати ҳар кадоме аз ин бошгоҳҳо бозигарони хориҷӣ ҳам ҳастанд. махсусан дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ дар баробари рушди ҳайати асосии дастаи мардона ба қавӣ будани дастаи занона ҳам таваҷҷӯҳи махсус мекунад. талошҳои навбатии Клара Луанга дар ин ҳолат акнун натиҷа надод. биёед як бори дигар бубинем ҳолати ба миён омадаро. Клара Луанга аз кишвари Танзания аст. ва дар тими миллии кишвараш ҳам аллакай як бозӣ дорад. ин ҳамлагари ҷавони 21 сола. аз зарбаи кунҷӣ ирсоли тӯбро дидем.
боз як фурсати дигар дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад, аммо баъдан ҳамдастаҳояш аслан боз кори дарвозабони дастаи иттиҳод Ширин Раидро мушкилтар карданд. қоидаи бозӣ вайрон шудааст, мегӯяд довар. рафти бозиро манъ мекунад. довар аз Кореяи Ҷанубӣ Пак Сеҷин ҳатто корти зард ҳам нишон дод ба бозигари дастаи иттиҳод. биёед бубинем. хуб, ба пурагӣ инҷо дида намешавад, аммо Аланут Иҳаб дар лаҳзаи қаблӣ бо истифода аз дасти худ хост ба ҳариф халал расонад ва қоидаи бозиро онҷо вайрон кард. Аланут Иҳаб Алзабри корти зард гирифт. зарбаи ҷаримавӣ омодагии бозигари дастаи Ан-Насрро мо шумо дида истодаем. зарба иҷро шуд, аммо тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Ан-Наср таъин мешавад. Насрин Баҳлулӣ дар лаҳзаи қаблӣ зарбаро зад. бозигаре ки аслан аз кишвари Фаронса аст ва узви дастаи Ан-Наср мебошад. қаблан дар дастаҳои мунтахаби наврасони ҷавонони Фаронса ҳам бозӣ кардааст ин бозигар. ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ натиҷа надод. тадриҷан, агар аҳамият дода бошед, ташаббус ба дасти Ан-Наср мегузарад. боз як қоида вайронкунии дигар. ирсоли навбатии тӯб, дарвозабон тавонист ин вазъиятро ба пурагӣ бартараф намояд. гарчанде сараввал аз дасти Ширин Раид тӯб раҳо шуд, аммо баъдан ӯ тавонист тӯбро соҳиб шаваду имкони идома ёфтани ҳамлаи ҳарифро аз байн барад. маълум аст дар қиёс бо ҳайати дастаи иттиҳод он легионерҳо ва дар маҷмӯи бозигароне ки дар ҳайати худ дорад дастаи Ан-Наср қавитар ҳастанд. як қатор бозигарони хубу бо таҷриба ба ҳайати бошгоҳ ҷалб шуданд. ва барои расидан ба ҳадафҳои бисёр хубу арзандаи худ Ан-Наср дар Лигаи чемпионҳои занонаи Осиё ҳам мубориза хоҳад бурд. дар маркази майдон тӯб ба ихтиёри бозигарони иттиҳод гузашт. паси бисёр хуб ба канори чап. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. ирсоли тӯб ва рост ба дасти дарвозабони ҳариф Мона Ал-Увайс. ҷои ёдоварист ки дар бозии имрӯза яке аз бозигарони хуби дастаи Ан-Наср Юки Ватари бозигари ҷопонӣ иштирок карда наметавонад.
ҳамчунин ду бозигари дастаи иттиҳод Такия Закарияв ва Рӯзбеҳон Фрайҷ имкони иштирок дар рақобатро надоранд. ирсоли навбатӣ ба канори чап, аммо ин ҳам натиҷа надод ва бо ҳамин ҳамлаи навбатии дастаи иттиҳод хотима ёфт. партофти навбатӣ ба канори чап инҷо акнун натиҷа намедиҳад ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуду аут ба нафъи дастаи Ан-Наср таъин мешавад. аут ба нафъи дастаи Ан-Наср будааст. Инҷо довар ҳамин гуна ишора дошт. ва бозам зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Ан-Наср. ин аллакай сеюмин зарбаи кунҷии дастаи меҳмон дар дидори имрӯза аст. ирсоли тӯбро дидем хело баланд ва дарвозабон аз мавқеи худ пеш баромада Ширин Райд тавонист ҳолати қаблиро бартараф кунад. ҷо ёдоварист ки як қатор аз бозигароне ки дар ҳайати дастаи иттиҳод ҳастанд узви дастаи мунтахаби занонаи Урдун мебошанд. дар миёни кишварҳои арабӣ бевосита агар мо муқоиса кунем натиҷаҳоро, пас метавонем бигӯем дастаҳои занонаи кишвари Урдун натиҷаҳои хуб нишон медиҳанд. ва дар қатори бозигарони маҳаллӣ ҳамчунин як қатор легионерҳо махсусан аз кишварҳои африқоӣ дар ҳайати дастаи иттиҳод ҳастанд. аз ҷумла аз кишвари Мозамбик Ниника, аз Гана Такия Закарио, Лидия Крампа,
наоми анима аз ҷумлаи чунин легионерҳои дастаи иттиҳод мебошанд. дар мавриди Ан-Наср болотар гуфтем ки легионерҳои бисёр хуберо ҷамъ овардааст. аз ҷумла аз Фаронса Насрин Баҳлулӣ, аз Танзания Клара Луанга, аз ҷопон Юки Ватари, аз Португалия Андреа Фария, аз Баҳрайн Ҳисо Ал-Исо, аз Бразилия Дуда Франселино аз зумраи чунин бозигарон ҳастанд. кӯшишҳои навбатии бозигарони дастаи иттиҳод боз ҳам самар наовард. ба ҳар ҳол бояд бигӯем ки баъд аз дақиқаи 15 хело фаул шуд дастаи мазкур ва ҳоло бештар тӯб дар ихтиёри онҳо аст. аммо ҳариф метавонад дар пайи роҳандозии чунин аксулҳуҷумҳо комёб шавад. партофти Луанга натиҷа надод. аут ба фоидаи Ан-Наср. то ба охир дарвозабон интизор шуд ки аз кадом қисми майдон тӯб аз майдон берун мешавад. ва дар ниҳоят маълум гардид ки он ҷо чӣ ҳолате ба миён меояд. вазъияти хатарнок аст. дарвозабон наҷот медиҳад. шонси беҳтаринро бозигарони дастаи иттиҳод сарфи назар карданд. ҳарифи онҳо ба хатои бисёр дағал дар хатти дифоъ роҳ дод, аммо аз вазъияти ба миён омада дастаи иттиҳод истифода бурда натавонист. муборизаи ҷиддӣ сурат мегирад ва бубинед ки дар ин лаҳзаҳо боз як имконияти дигар пайдо шуда истодааст. дарвозабон наҷот дод акнун дастаи Ан-Насрро. вале ҳамзамон бо ин ҳамлагари дастаи иттиҳод дар лаҳзаи қаблӣ каме дуртар аз худ тӯбро равон кард. Кари Кансолино ва дар натиҷа фурсат аз даст рафт. дар чанд дақиқаи охир худатон ҳам дидед ки дар роҳандозии ҳуҷумҳои хатарнок иттиҳод чӣ гуна комёбу муваффақ аст. аммо гузоштани нуқтаи ниҳоӣ ва иҷрои зарбаҳои рост ба самти дарвозаи ҳариф дар ин байн дида нашуданд. ирсоли навбатии тӯбро дидем, аммо ин партоф натиҷа надод.
бо ту боз ҳам бозигарони дастаи Ан-Наср ҳастанд. инак як партофти дигар ба ҷаримагӯҳи ҳариф буд. фурсати давом додани ҳамла пайдо мешавад. талошҳои Муборак Ал-Сайярӣ натиҷа надод ва инҷо партофти ту ба сӯи Андреа Фария. аслан каме нофаҳмо ҳам буд, чунки ҳамдастааш ҳеҷ имконе барои расидан ба ҳамон тӯбро надошт. Андреа Фария аз кишвари Португалия аст ва дар тими миллии кишвараш то имрӯз 37 бозӣ гузаронида ба задани 3 гол муваффақ шудааст. ӯ боз яке аз бозигарони дигари номдори дастаи Ан-Насри Арабистони Саудия ҳам ҳаст. гӯем хато нахоҳад буд, чун таҷрибаи бештари бозиро дар сатҳи байналмилалӣ дорад ва ҳамчунин капитани дастаи Ан-Наср ҳам ҳаст. ӯ ба дастонамои бисёр шоиставу арзанда дар ҳайати Бенфика ки 7 сол онҷо бозӣ кард, ба Ан-Наср гузашт. ин бозигари португалӣ соли 2025 ва акнун фаъолияти худро дар ин бошгоҳ давом дода истодааст. Муборак Ал-Саядӣ аз ин вазъият хеле хуб берун баромад ва баъдан капитан ба қафо пас медиҳад. бо ёрии дифоъгарони марказӣ онҳо аз ин вазъ акнун раҳо мешаванд аз прессинги баланде ки ҳариф дорад. фоизи тӯбдорӣ 40/60 ба фоидаи Ан-Наср аст. ҷаҳду талошҳои навбатӣ Клара Луанга ба зарбаи кунҷӣ оварда расонид ё на? На, танҳо аут будааст. боз ҳам худи Луанга ба ӯ тӯбро бармегардонад дигар бора ҳамдастааш. паси ӯ бошад ба қафо. Андреа Фария боз ба қафотар тӯбро равон мекунад ва бо ёрии дифоъгарон ҳоло мехостанд ҳуҷумро ба канори рост кӯчонанд, аммо каме ноҳамоҳангӣ дар ин ҳолат дида шуд. паси бисёр хуби Муборак Ал-Саядӣ ва бубинед ки инҷо сутуни дарвоза кӯмак мекунад ба дастаи Иттиҳод. хело шонси хубе буд барои ҳамлагари дастаи Ан-Наср. зарбаро ҳам дуруст зад Клара Луанга, аммо тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. муҳим ин ки дарвозабон ба ӯ халал расонида натавонист ва паси додаи Муборак Ал-Саядиро ҳам бубинед чӣ гуна ҷолиб аст. аз байни ду дифоъгари ҳариф ӯ ҳамон долони холӣ мондаро пайдо карда ба ҳамон нуқта паси бехато равон кард. чорумин зарбаи кунҷии дастаи Ан-Наср. ин партофт натиҷа намедиҳад.
аз дур як зарбаи дигарро дидем. Андреа Фария ин зарбаро иҷро мекунад, аммо бенатиҷа. тавре гуфтем ба фарқ аз иттиҳод, дастаи Ан-Наср дар рафти бозӣ имрӯза имкониятҳо ва фурсатҳои беҳтари голзаниро ба вуҷуд овард, аммо танҳо як дафъа ба задани гол муваффақ шуданд онҳо. ирсоли навбатӣ ба канори рост. тӯбро нигоҳ медорад дар майдон бозигари дастаи иттиҳод ва партофти бисёр хатарноки ӯро дидем. Линьосин Албатуш ирсоли тӯбро равон кард ва дар идома ҳуҷум боз ҳам густариш пайдо намуд, аммо акнун довар манъ мекунад, зеро офсайд будааст. як бори дигар метавонед ҳолатро бубинед. дар мавриди тартиби баргузории мусобиқа дар Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё боз агар каме дигар истода гузарем, ҷои ёдоварист ки 6 дастае ки дар маҷмӯъ натиҷаҳои хуб доштанд ва дар радабандиҳо мавқеи баландтар доранд, онҳо мустақиман ба марҳилаи гурӯҳии мусобиқа роҳ пайдо карданд. инҳо дастаҳои Неогоюан аз ҷумҳурии халқи демократии Корея ё Кореяи шимолӣ, Мелбурн Сити аз Австралия, Хвачеон аз Кореяи ҷанубӣ, Кобе Леонеса аз Ҷопон, Бейҷин Ҷингтан аз ҷумҳурии мардумии Чин ва Ҳошимин Сити аз кишвари Ветнам. ҳамин 6 даста мустақиман аз марҳилаи гурӯҳӣ рақобатҳоро оғоз мекунанд. 24 дастаи дигар барои рохат ба марҳилаи гурӯҳӣ, барои 6 рохат ба марҳилаи гурӯҳӣ аслан агар дақиқтар бигӯем мубориза мебаранд. ва мо хоҳем дид ки аз байни онҳо кадом тимҳо ба марҳилаи гурӯҳӣ роҳ пайдо мекунанд. гарчанде айни замон рақобатҳои марҳилаи интихобӣ ҷараён дорад, аммо рақобатҳои марҳилаи гурӯҳӣ ҳам ба таври мутамарказ дар як макон ва дар як гурӯҳ баргузор шуда истодааст. яъне дар назар дорам ҳар 4 даста дар як гурӯҳ байни ҳам нерӯ месанҷанд. аз як тараф чунин рафти баргузории рақобатҳо ба хотир меорад оғози ба роҳ мондани Лигаи Чемпионҳоро дар ибтидои асри 21 дар рақобатҳои бошгоҳии футболии мардонаи Аврупо, ки онҷо 2 марҳилаи гурӯҳӣ буд. зарбаи навбатии бозигарони иттиҳод боз ҳам бенатиҷа аст. хуб, дар маҷмӯъ 24 даста дар марҳилаи интихобӣ гуфтем иштироки худро шурӯъ мекунанд. барои чандин тим ин нахустин иштирок аст ва аслан шумораи 24 дастае ки иштирок мекунад, ин шумораи рекордии иштироки дастаҳо дар рақобатҳои марҳилаи интихобии Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё мебошад. хеле ҳунарнамои хуби Тақии Ҳаб Алзабриро мо шумо дар лаҳзаи қаблӣ дидем, вале баъдан довар рафти бозиро манъ кард. маълум мешавад дар ҳамон лаҳзаи қаблӣ дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон шуда буд.
довар рафти бозиро манъ мекунад. дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозиро лано валид ферас вайрон кард. ба назди худ ҳоло бозигари дастаи иттиҳоди урдунро даъват карда довар махсус таъкид кард ки баъд аз садои хуштаки ӯ набояд футболбоз тӯбро бо нишони эътироз ба қарори довар ба ин ё он самт бизанад ё равон кунад. вазъияти стандартии навбатӣ бо иштироки дастаи Ан-Наср ҳоло омодагӣ мебинад Насрин Балулӣ. иҷозат дода шуд ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. инҷо мубориза буд, вале бозигарони иттиҳод комёб шуданд. мавҷи дуюми ҳуҷум дар роҳ аст. зарбаро мебинем ё на? на, таркибборои бисёр зебо, офсайд набуд ва дарвозабон наҷот дод дар лаҳзаи қаблӣ дастаи иттиҳодро. Ширин Алчалабӣ сейви бисёр муҳиме дошт ва бубинед чӣ таркибборои зебоеро бозигарони дастаи Ан-Наср ба роҳ монданд. дар рафти ҳуҷуми қаблӣ агар хато накунам зарбаро Хлуд Ал-Ҳартӣ иҷро кард. кӯшиши навбатии зарбазании бозигари дастаи Ан-Наср бо сар ин зарба равон мешавад, аммо бенатиҷа. ирсоли тӯб ба канори чап. тӯб дар майдон нигоҳ дошта шуд. боз як партофти дигар. акнун вазъияти хатарнокро қисман бартараф карданд бозигарони Ан-Наср, аммо мавҷи дуюми ҳуҷуми дастаи иттиҳод дар роҳ аст ва ин талошҳо натиҷа намедиҳад. тӯбро дар майдон Насрин Балулӣ нигоҳ дошта натавонист. тавре гуфтем барои бисёре аз дастаҳо дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои Осиё миёни занон иштирок кардан бори аввал аст, аз ҷумла барои клуби марказии вартиши артиши Тоҷикистон низ. Ан-Наср бошад бори сеюм дар рақобатҳо иштирок карда истодааст. бархурди бисёр ҷиддӣ. бозӣ бошад бояд давом ёбад. довар ҳамин гуна ишора кардааст. ҳарду бозигари осеб гирифта аз ҷои худ инак боло мешаванд ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи иттиҳод таъин мешавад. ҳамчунин дастаи иттиҳоди урдун ҳам соли сеюм аст ки дар рақобатҳои Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё иштирок карда истодааст ва умуман агар бигирем дар гурӯҳи мазкур ин ду даста аз ҷумлаи даъвогарон барои рафтан ба марҳилаи баъдии рақобатҳо эътироф мешаванд.
дуюмин зарбаи кунҷии дастаи Иттиҳод. Матилда Квао барои ба бозӣ даровардани тӯб тайёрӣ мебинад. ирсоли тӯб аз зарбаи кунҷӣ натиҷа надод. Боз талошҳои навбатии бозигарони дастаи Иттиҳодро дидем, аммо он ҳам комёбие намеорад ва дар роҳандозии аксулҳуҷуми худ дастаи Ан-Наср дар навбати худ ба чизе даст наёфт. довар рафти бозиро манъ мекунад ин лаҳзаҳо ва зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи Ан-Наср таъин шуд. дастаҳои Иттиҳод ва Ан-Наср дар мавсими якуми баргузории Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё натавониста буданд аз гурӯҳи худ ба марҳилаи баъдӣ раванд. Ан-Наср аз дастаи Абу-Даби аз Имороти Муттаҳидаи Арабӣ қафо монд, ҳарчанд дар хонаи худ рақобатҳоро қабул кард. ва дастаи Иттиҳод бошад онҳо низ рақобатҳои марҳилаи интихобиро дар хона гузаронданд, аммо аз дастаи Одишаи Ҳиндустон қафо монд дар гурӯҳ ва ба ин тартиб ба марҳилаи асосии рақобатҳо, яъне ба марҳилаи гурӯҳӣ роҳ пайдо накард. партофти навбатӣ боз ҳам чандон хуб нест. Насрин Балулӣ инҷо комёб намешавад. соли гузашта дастаи Ан-Наср дар гурӯҳи худ сеюм шуд. онҳо аз дастаи Насафи Ӯзбекистон ва дастаи ва як бошгоҳи футболии Таиланд қафо монданд. танҳо муқобили дастаи АПФи кишвари Непал, ки заифтарин иштирокчии марҳилаи гурӯҳӣ буд, пирӯз шуданд. Иттиҳод бошад дар мавсими гузашта дуюм шуд дар гурӯҳ. аз Lion City Sailors, намояндаи кишвари Сингапур, қафо монд. вале дар баробари дастаи душор Азия Гол аз Қирғизистон ва ҳамчунин Келана Юнайтед Малайзия муваффақ шуда буд дастаи Иттиҳоди кишвари Урдун. тавре гуфтем, акнун ин мавсим онҳо аз ҷумлаи муддаиён барои баромадан ба марҳилаи гурӯҳии мусобиқа ҳастанд. бисёр хуб, тӯбро ба пеш партофта аввалин шуда ба тӯб мерасад ва зарбаи хатарнокам зад. дар ин лаҳзаҳо ҳамлагар Клара Луанга, аммо пешироҳи зарбаи ӯро дарвозабон Ширин Ал-Шалабӣ гирифт. бори дигар метавонед бубинед, худ барои худ метавонем бигӯем имконият эҷод кард. дар лаҳзаи қаблӣ Клара Луанга аз дифоъгари ҳариф каме дуртар тӯбро ба пеш партофт ва баъдан бо истифода аз суръати баланди худ аввалин шуда рафта ба тӯб расид. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Иттиҳод. There would be 1 minute of added time.
танҳо 1 дақиқа вақт илова мешавад ба нимаи якум ва ин лаҳзаҳо зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи дастаи иттиҳоди кишвари урдун ва хоҳем дид зарбаи кунҷии навбатӣ чӣ натиҷа медиҳад. албатта дар қатори ин ду бошгоҳ яке аз дастаҳои дигари бисёр хуби осиёӣ дастаи бомхотуни Эрон аст ки дар мавсими гузашта онҳо бевосита дар марҳилаи гурӯҳии мусобиқа иштирок карданд, яъне аз ин марҳила бо дар назар дошти натиҷаи қаблии худ ҳунарнамоиро шурӯъ карданд. ҳатман дар ин гурӯҳ борзаи ҷиддии ин се бошгоҳро мо шумо хоҳем дид. вазъияти хатарнок аст, инҷо зарба ҳам зада мешавад ва довар ишора ба чӣ дорад? боз як зарбаи кунҷии дигар. баъд аз зарбаи қаблӣ бозигари дастаи иттиҳод маълум мешавад ки ту ба пои ҳамдастааш ба пои бозигари дастаи рақиб расида аз майдон берун шуд. матилда Квао ирсоли навбатии тӯб, инҷо боз ҳам муборизаи ҷиддӣ дар ҷаримагоҳ ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ ин бор аз самти муқобил, аммо довар дигар имкон намедиҳад, зеро 1 дақиқа вақт илова кардаи ӯ кайҳо хотима ёфтааст. ӯ фурсат дод барои ба вуҷуд овардани зарбаи кунҷии дуюм, лек дигар ҳоло имкон нахоҳад дод. бо ҳамин нимаи аввал ҷамъбаст шуд. дӯстони гиромӣ, каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем. бо мо бошед.
your word for me is like a command. Yeah, good catch. Wow. Good catch. Come on, come on. Smaller steps, smaller steps. You know. I will not give you the present. Opa, bravo, you're good. Yes? More than welcome. Good. Good. And the last one is good. Super. Yes, very good. One fly, one fly. Other side and I'm out. You're good. You're perfect. No. Leave it. I will send somebody to give you, yes. бинандагони гиромӣ ва мухлисони арҷманд, мо бармегардем ба идомаи инъикоси рақобат бо иштироки дастаҳои иттиҳод аз кишвари урдун ва аннасри арабистони саудӣ. дастаҳои занонаи мазкур дар доираи рақобатҳои марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи И дар даври якум бо ҳам бозӣ карда истоданд. Рақобат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дар кишвари азизи мо Тоҷикистон баргузор шуда истодааст ва хоҳем дид ки дидори имрӯза бо иштироки ин ду даста бо чӣ натиҷае хотима меёбад. мо болотар дар мавриди оне ки дастаҳо чӣ гуна рақобат нишон доданд ва бозии пешниҳод кардаи онҳо чӣ гуна ҷӯли буд, диданӣ буд. хело муфассал дар рафти гузориш дар қисми якум ҳарф задем. Акнун боз таваҷҷӯҳ албатта ба рафти рақобат бештар равона мешавад. биёед ҳоло дар бораи ҳайатҳои ҳар даста гуфта гузарем ва шурӯъ мекунем аз дастаи иттиҳод. дар хати дарвоза Ширин Алшалабӣ рақами 1 дарвозабон ки ҳамзамон капитани даста аст. бозигарони мавқеъҳои дигар рақами 2 Тақии Иҳаб Алзабрӣ, рақами 3 Алануд Иҳаб Алзабрӣ, рақами 4 Ясмин Одил Алаҷраб, рақами 6 Матилда Квао, рақами 9 Ҳепенис Титус, рақами 10 Инас Фарис Алҷамия. қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард дорад довар дар дасти худ ва бозигари дастаи иттиҳоди урдунро ҷазо медиҳад. бозигари шумораи 4 Ясмин Одил ҷазо дода шуд. рақами 13 Лин Ёсин Албутуш, рақами 17 Кери Кансолино, рақами 18 Шукҳан Солиҳӣ ва рақами 98 Лано Валид Ферас. сармураббии даста Тариқ Садо аз худи Урдун мебошад. биёед ин вазъияти стандартиро бубинем, баъдан дар бораи ҳайати дастаи Ан-Наср низ гуфта мегузарем. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, кӯшиши зарбазанӣ буд аммо натиҷа надод ва боз як зарбаи дигар, аммо ин ҳам бесамар аст. дар хати дарвозаи дастаи Ан-Наср Мона Ал-Увайс бозӣ мекунад, рақами 21 бозигароне ки дар мавқеъҳои дигар ҳастанд, рақами 4 Латифа Нафавӣ, рақами 7 Басма Алш
найфи, рақами 9 клара луанга, рақами 10 муборак ал-саяри, рақами 19 ҷулита сингано, рақами 22 шуруқ ал-ҳавсавӣ, рақами 27 хлуд ал-ҳарти, рақами 69 насрин баҳлулӣ, рақами 80 андреа фария ва рақами 99 ҳисо ал-исо. сармураббии даста абдулазиз азми алвни аз худи арабистони саудӣ мебошад. гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза бо роҳбарии пак се-ҷин аз Кореяи Ҷанубӣ кор карда истоданд. ба ӯ юн йин хи аз Кореяи Ҷанубӣ ва Ри Сю-гён аз Кореяи Шимолӣ кӯмак мекунанд. довари чаҳорум Ян Шу Тин аз Тайпеи Чин аст. то ба охир инҷо мубориза давом дорад ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз сӯи ҳисо ал-исо. аз зарбаи ҷаримавӣ ирсоли тӯбро дидем. бисёр хатарнок буд, аммо вазъияти ба миён омадаро дарвозабони дастаи ан-Наср бартараф кард. фурсат пайдо намешавад. пасро хато дод клара луванга. ҷои таъкид аст ки маҳз ҳамин бозигар голи ягонаи дидорро то ин лаҳзаҳо ба ҳадаф расондааст. ӯ дар дақиқаи 6 ҳисоброк шуда буд. вазъияти хатарнок, фурсати беҳтарин ва ҳисоб 1-1. чӣ гуна олӣ бозӣ мекунад инҷо бозигари дастаи Иттиҳод ва мо тавре дидем бозигари рақами 17 дар лаҳзаи қаблӣ хело ҳунарнамоии олӣ дошт. Гери Кансолино ба ин тартиб ҳисобро мекушояд. ҳатман саҳнаҳои такрориро хоҳем дид ва онҷо ҳунарнамоии Кансолино боз ҳам беҳтару хубтар ба назар мерасад. ана ҳаминҷо бо як ҳаракат ду дифогари дастаи рақибро аз садди роҳ бардошт. сипас зарбаи ҳадафмандонаи ӯ ҷониби дарвоза буд. дарвозабон имкон надошт то ҳамон зарбаро бартараф кунад ва ба ин тартиб ҳисоб кушода мешавад. дар нимаи якум имкониятҳои голзанӣ бештар аз сӯи ан-Наср ба вуҷуд оварда шуд. инро бояд эътироф кунем, аммо дастаи Иттиҳод ҳам ҳаракат кард то фурсатҳои муайяне созмон диҳад ва умуман онҳо якчанд вазъиятҳои хатарноки ҷиддиро ба вуҷуд оварда буданд. ҳоло бошад дар оғози нимаи дуюм ин аллакай дуюмин фурсати беҳтарин аст ки онҳо дар ихтиёр доранд. ин бор зарбаи бисёр қавиро Лин Ёсин Албтуш иҷро кард, вале тавре дидед зарба каме хато рафт. вагарна бисёр як зарбаи маҳкаму қавии сӯи дарвозаи ҳариф дар лаҳзаи қаблӣ дида шуд. вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор мегирад. дар нимаи дуюм мо тавре мебинем дастаи Иттиҳод беҳтару хубтар бозӣ карда истодааст. албатта ин танҳо дар оғози нимаи дуюм аст, вале дар пешморо дақиқаҳои зиёде аз қисми дуюм
интизор аст. عکس لجوم رو با اشتراکی بازیگران دسته النصر میتوانستیم ببینیم، ولی پس رو هنگامی عکس لجوم طور دیدید مبارک السیاری چندان خوب اجرا نکرد و پرتوفتی او اصلا راست با دستانی دروازه‌بانی حریف رفته رسید. در بعضی از گروه ها علاقه رقابت ها کمی بروقتر از نگاه وقت و ساعت اگر ما بها دهیم شروع شده بودند، اما کلی بازی ها در مرحله انتخابی در لیگ چمپیون های زنانه آسیا امروز 17 اوگوست شروع می شوند. کارت زرد با بازیگری دسته اتحاد نشان داده شد. بازیگری شماره 98 لانا ولید فرس جزا داده می شود. خطای خود را درک می کند. اینجا اشاره های او را هم ما و شما دیده ایستاده ایم، ولی داوران به هر حال با او کارت زرد نشان دادند. خیلی مبارزه جدی، اما در این مبارزه طور دیده می شود ماتیلدا کواو کامیاب شد و هم دسته‌هایش هجومی نوبتی رو برا میمانند. وضعیتی خطرناک است. ضربه رو میبینیم یا نه؟ با وجود تلاش های زیاد ضربه زده نتوانست به سمت دروازه حریف بازیگری تیم اتحاد. حالا داور رفتی بازی رو منع میکند. و معلوم می شود یکی از بازیگران النصر آسیب گرفته است و با او کمکی طبی لازم است. این اندریا فاریا است، بازیگری پرتغالی که همزمان کاپیتان دسته زنانه النصر به حساب می رود. بار دیگر گلی زده بازیگری دسته اتحاد رو تکرارا میتوانید ببینید. مخصوصا همین حرکتی بسیار جالبی او در جریمه گوی حریف ببینید بچی آورده رسونید. کری کانسولینو به این ترتیب حسابی رقابت رو 1-1 کرد. حالا ممکن است ما تغییرات رو ببینیم در حتی دسته النصر. نه، با میدان برمیگردد. با میدان برگشت اندریا فاریا و بازی را دوام میدهد. عموما دسته‌هایی که در مسابقه امسال در مرحله انتخابی اشتراک کرده ایستادند طوری گفتیم 24 تا هستند. آنها به 6 گروه عبارت از 4 دسته تقسیم شدند و بعدا در جنبست این هفته روز 23 اوگوست تنها 6 غالبی رقابت های مرحله گروهی در مرحله انتخابی البته در نظر داریم
соҳиби рохат ба марҳилаи гурӯҳии асосии рақобатҳо мешаванд, ки онҷо 6 дастаи дигар намояндагони Кореяи Шимолӣ, Австралия, Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон, Чин ва Ветнам интизоранд. ҷолиб ин аст, ки дар рақобатҳои Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё ҳамон мафҳуме, ки дар аввали роҳандозии мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо буд, махсусан Аврупоро дар назар дорем, яъне ин мусобиқае аст, ки танҳо чемпионҳои ҳамон давлатҳо ҳаққи иштирок карданро доранд, нигоҳ дошта шудааст ва аз ҳар давлат танҳо як дастаи, вале тимҳое, ки дар мусобиқаҳои дохилӣ ғолиб ҳастанду натиҷаи хуб доранд, рохат ба даст меоранд. Бо гузашти вақт албатта ин метавонад каме дигар шавад, ҳамчунин барандагони ҷом ё дастаҳое, ки дуюм мешаванд дар чемпионати дохилӣ, онҳо низ соҳиби рохат шаванд. Аммо аз аввал тарҳи баргузории мусобиқа ҳамин гуна пешбинӣ шуда буд дар Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё. туп ба ихтиёри бозигарони дастаи Ан-Наср гузашт. инҷо фурсати беҳтарин метавонад пайдо шавад. дуру дароз тӯбро нигоҳ медорад, баъдан зарбаи задаи Насрин Балули натиҷа надод ва кӯшишҳои Клара Луванга низ самар намеорад. лек баъд аз ин ирсоли бисёр хуби Насрин Балули ҳамдастааш ба тӯб нарасиду акнун бозигарони Ан-Наср ҳаракат мекунанд аз нав ҳуҷуми худро роҳандозӣ намоянд. фурсат пайдо намешавад. осеб гирифтааст бозигари дастаи Иттиҳод. ҳоҷат ба баромадани гурӯҳи табибон ба майдон нест. маҳз ба ин чиз ишора кард довар. баъд аз ҷанбасти рақобатҳои марҳилаи гурӯҳӣ шояд шумо савол диҳед, ки сипас нерӯсанҷиҳо чӣ гуна сурат мегиранд. дар ин бора ҳам каме агар маълумот диҳем аз манфиат холӣ нахоҳад буд. 12 дастае, ки дар маҷмӯъ сипас дар марҳилаи гурӯҳӣ иштирок мекунанд. дар се гурӯҳ байни ҳам нерӯ месанҷанду аз ҳар як гурӯҳ ду дастаӣ ва баъдан ду тими беҳтарини ҷойи сеюм ба марҳилаи плей-офф мебароянд. аз чавр як ниҳоӣ сар карда рақобатҳои марҳилаи ҳасфӣ шурӯъ мешавад ва сипас мо ҳамин гуна роҳи дастаҳоро то ба финал хоҳем дид, ки чӣ гуна сипарӣ мекунанд онҳо. мавсими гузашта дастаи Наэ Гиёҳюн аз ҷумҳурии халқи демократии Корея ё ба истлоҳи дигар Кореяи Шимолӣ муваффақ шуда буд. дар финал онҳо дастаи Токио Верди Белезаи Ҷопонро шикаст доданд. дар нимаи дуюм агар аҳамият дода бошед, сатҳи рақобат ва умуман шиддатнокии бозӣ хеле наздик аст аз ҳарду ҷониб.
таркиб бисёр ҷолиби бозигарони дастаи Ан-Наср. идомаи ҳуҷумро ҳоло мебинем. Насрин Балулӣ ирсоли тӯб. инҷо акнун имконият ҳаст. зарбаро мебинем. боз як кӯшиши дигар. вазъияти хатарнок аст. на, пеши роҳи зарбаи Андреа Фария гирифта шуд. хуб дифоъ карданд бозигарони дастаи Иттиҳод дар ин лаҳзаҳо. аммо бубинед дар ҳолати пештар аз ин бозигари дастаи Ан-Наср вақти зарба зад берун аз ҷаримагоҳ ту ба ҳамдастаи ӯ бархӯрду баргашт. хуб лозим нест то Ланоро бардошта аз майдон берун кунанд. каме осеб гирифтааст ин бозигари бо таҷрибаи дастаи Иттиҳод, аммо тайёр аст ки худ қадам зада аз майдон берун барояд. ҳоло маълум мекунанд ки ӯ бозиро давом дода метавонад ё на. шояд тағйирот ҳам лозим мешавад барои дастаи Иттиҳод. зуд ту ба боз дароварда шуд. инак боз як ирсоли дигар, аммо партофт ба самти Луванга натиҷа надод. акнун худи ӯ зарба мезанад ва ин зарба ҳам тавре мебинед хело баланду ноаниқ аст. барои баргаштан ба майдон омодагӣ мебинад ин лаҳзаҳо Лано Валид Ферас. кӯшишҳои Насрин Балулӣ натиҷа надод. Луванга боз тӯб ба ихтиёри ӯ баргашт. муборак Ал-Сайярӣ ва паси ӯ ба канори рост. ҳамдастаҳои ӯ ҳамларо густариш мебахшанд. Насрин Балулӣ тӯб аз майдон ба фикрам берун шуда буд. бале довари канорӣ маҳз ин чизро ишора карду баъдан довари марказ ҳам пай бурд. хуб довар ба ҳарду бозигари дастаи Иттиҳод ҳушдор медиҳад ки дафъаи баъдӣ ба ин тартиб аз як канор ба канори дигар тӯбро наоранду балки кӯшиш кунанд зуду сари вақти тӯбро ба бозӣ дароранд. тағйирот дар ҳайати дастаи Иттиҳод. бубинед бозигаре ки қаблан осеб гирифта буд ӯ не, балки нафари дигарро аз майдон мегиранд. аз майдон рақами 10 Энас Фарис гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Зайна Ҳизом Ҳасан вориди арсаи рақобат шуд.
дар ҳайати захиравии худ чандон интихоби зиёд надорад дастаи иттиҳод. танҳо 6 нафар бозигар дар ҳайати захиравӣ номнавис шуданд. илова бар ин 2 нафар аз бозигарони ин тим имкони иштирок дар рақобати мазкурро надоранд ки болотар гуфтем. баъд аз бархӯрди навбатӣ Лано Валид Ферас акнун аз ҷои худ боло шуда истодааст. ҳолати такрорро барои мо нишон медиҳанд чӣ гуна дар лаҳзаи қаблӣ бозигари Ан-Наср ба ӯ бархӯрд. аз канори чап инҷо ирсоли тӯбро дидем. чӣ вазъияти хатарнок аст ва фурсати бисёр ҳам беҳтарин аз даст меравад. зарбаро бисёр қавӣ зад Линёсин Албутуш, аммо муваффақ нашуд. пештар аз ӯ бошад ҳамдастааш талош кард бозигари рақами 17 Кансолино, вале дарвозабони дастаи Ан-Наср хело хуб дар лаҳзаи қаблӣ ҳунарнамоӣ карда буд. Мона Ал-Увайс ҳамон ҳолатро рафъ кард. фойзи тӯбдорӣ 44 бар 56% ба фоидаи дастаи Ан-Наср аст. талошҳои навбатии Насрин Балули боз ҳам натиҷа намедиҳад. аз дур як зарбаи қавии Клара Луангаро дидем, аммо дарвозабони ҳариф омода буд ва Ширин Ал-Шалабӣ ҳамон ҳолатро рафъ кард. Ширин Ал-Шалабӣ бозигари бисёр ҳам бо таҷриба аст, 32 сола мебошад. ва солиёни зиёд аст ки дарвозабони асосии тими миллии кишвараш ҳам ҳаст. ӯ Ясмин аз аут тӯбро ба бӯзи даровард, аммо бозигарони ҳариф тӯбро соҳиб шуданд. ва инҷо бубинед боз як хатои дигари бозигарони Иттиҳод. фурсат ҳаст барои дастаи Ан-Наср, аммо чӣ гуна ин имкониятро онҳо аз даст медиҳанд ва баъдан афсусхӯрии бозигари дастаи Ан-Насрро низ мо шумо дидем. имсол бояд эътироф кунем ки аз ҳама шумораи зиёди дастаҳои иштирокчӣ дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё ба қайд гирифта шуд.
ва ин маънои онро дорад ки сол ба сол таваҷҷӯҳ ба футболи занона дар кишварҳои осиёӣ ҳам зиёд мешавад. махсусан агар шумо аҳамият дода бошед он бошгоҳое ки дар мусобиқаҳои сатҳи баланди футболи осиё иштирок мекунанд, ҳатман онҳо бошгоҳҳои занонаи худро доранд. яъне дар сохтори даста ҳайати занона низ ҷойгоҳи хосаи худро дорад. ин тавсияҳо ва ин талабҳои конференсияи футболи осиё беҳуда ҳам нестанд. ба таври параллелӣ ё ба таври мувозӣ бо таваҷҷӯҳ ба рақобати ҳайатҳои асосии мардона, ҳамчунин таваҷҷӯҳ ба ҳайатҳои занона низ сурат мегирад. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ буд, аммо ин вазъиятро дарвозабон тавонист бартараф намояд. Мона Ал-Увайс имрӯз хело бозии хубу устувор нишон медиҳад. саросемагии Насрин Балулӣ боз ҳам ба кори дастааш инҷо тавре мебинед халал мерасонад. ҳоло ишорае ки довар дорад, ин боз ҳам ба хотири он ки вақт талаф наёбад, берун аз майдон хоҳиш кард барояд бозигари дастаи Иттиҳод ва он ҷо кӯмаки тиббӣ гирад. дар ин байн бошад ҳамдастаҳои ӯ бозиро давом медиҳанд. дар канори чап бозигари рақами 18 дастаи Иттиҳод ҳунарнамояш хуб аст. Шукҳан Солиҳӣ пайваста ба дриблинг меравад, аз як-ду нафар мегузарад, баъдан ирсолҳои хубу заруриро ба ҳамдастаҳояш равон мекунад. ирсоли тӯбро мебинем ва ин ҳолат бубинед ба чӣ оварда мерасонад. ҳам иштибоҳ аз сӯи дифоъгарон ва ҳам нофаҳмии дарвозабони дастаи Ан-Наср ба ин хато оварда расонид ки Иттиҳод голи дуюмро зад. хело муҳим буд ин гол. дақиқаи 78-уми бозӣ ва он бозигаре ки аз ҳайати захиравӣ ворди майдон шуд, Зайна Ҳозим Ҳасан голи мазкурро ба ҳадаф расонд. такроран хоҳем дид зарбаи аз вазъияти стандартӣ иҷро кардаи ӯ. бубинед дар ин ҳолат на дифоъгарон ва на дарвозабон наметавонанд пешироҳи ин партофтро аслан бигиранд. тӯб ба замин бархӯрда баландтар ҷаҳид. аз ин рӯ мушкили иловагӣ барои дарвозабони дастаи Ан-Наср эҷод кард. инро ҳам бояд эътироф кунем, аммо ба Моно Ал-Увайс лозим буд беҳтару хубтар ва бодиққаттар бошад дар ин гуна мавридҳо ва беҳтару хубтар албатта бозӣ кунад, чун як хатои ӯ мубинед ба чӣ оварда мерасонад.
پس از چند لحظه دیگر باز تغییرات در دسته اتحاد صورت میگیرد. بازیگری رقم 7 میرا جرار برای برآمدن به میدان تیاری ایستاده است. به این ترتیب کامبک کرد اکنون دسته اتحاد. 2-1 در حساب پیشرفت است. در این لحظه ها میتوان گفت بازیگران النصر پیش از همه از آن میتوانند شکوه کنند و شکایت کنند که چگونه امکانات های خوب را آنها از دست دادند. یعنی در نظر داریم از خود میتوانند تنها ناراضی باشند. نافهمی در این لحظه ها و ببینید این به چی آورده میرساند. هر دو را داور با کارت سرخ به فکرم جزا میدهد. حالا میبینیم قراری داور را استفاده از قوه و ضربه زدن به یکدیگر دیده شد. از این رو قراری نهایی داوری مرکز پارک سجین را انتظاریم. به توجه کنیم. خب انا اینجا هنگامی که از جای خود بالا شد با پای ضربه زنی به حریف بود. بعداً جوابی بازیگری رقیب زینه حازم حسن را هم ما دیدیم. بله کارت سرخ اینجا جای بحث و مناظره نیست. نسرین بلولی از میدان خارج کرده می شود از سطح دسته النصر. و با فکرم همچنین کارت سرخ با بازیگری دسته اتحاد هم نشان داده شد. بله یا نه تنها کارت زرد با زینه حازم و چنین قرار داور اندک بحث ها رو با وجود آورد. خوب ماتیلدا کواو از میدان گرفته می شود. بازیگری رقم 6 و با جای او با شماره 7 میرا جرار به میدان برآمد. حالتی دسته النصر باز هم مشکل تر شد چون آنها یک نفر کم باقی ماندند و کوشش میکنند باز در همین گونه حالت من در رفت این دیدار صاحب امتیاز شوند. جای یادآوری است که دسته زنانه النصر قهرمان 4 کرته چمپیونات عربستان سعودی است و برای آخر موسم گذشته موسم 2025-26 آنها غالب شدند. 4 سال اخیر پای در هم این تیم در چمپیونات عربستان سعودی ظفر می‌یابد. هرچند خودی دسته همگی 8 سال پیش از این سال 2018 رسما تأسیس یافت. باز اگر از دستاوردهای دیگری این باشگاه بگوییم اینجا وضعیت خطرناکی نوبتی ممکن بود به میان آید. دروازه‌بان پیش برآمده است. یک ضربه دیگر و به قفا برگشته اکنون این حالت را برگردانیده میتوانست مونو الاویس، لیک ضربه زده بازیگری حریف هم خطا رفت. خب النصر غیر از 4 مراتب قهرمانی کشورش شدن باز در موسم 2025-26 برنده جام کشورش، برنده سوپر جام در سال 2025 شده است و باز یک قطار جایزه های دیگری داخلی را در عربستان سعودی به دست آورده است. یعنی یک باشگاه بسیار سه جایزه در عرصه مسابقاتی داخلی عربستان سعودی اعتراف می شود. النصر ضربه نوبتی بسیار خطرناک و ببینید که حساب چگونه 2-2 شده ایستاده است. در این لحظه ها از فرصتی بهترینی به میان آمده حسا الیسا
استفاده کرده با زدن گل دوم دست می‌یابد. النصر تا دقیقه آخر اصلا هجوم‌های خطرناک نداشت، وضعیت‌های خوبی گلزنی با وجود نیاورد، اما یک ضربه هدفمندانه بازیگری با مهارت به آن آورده می‌رساند که ما و شما برابر شدن حساب را ببینیم. بار دیگر توجه کنید، ضربه بسیار دقیق تو به ستون دروازه رسیده وارد دروازه می شود. دروازه‌بان شیرین الشلبی هم حتی در این حالت امکان پیدا نکرد تا پیشروی همان ضربه را بگیرد. کارتی زرد حالا با کی؟ با مربی دسته النصر با فکرم، با عبدالعزیز عزمی علونی نشان داده شد. جای تاکید است که با استودی مربیانی او بیشتری کارشناسانی که دعوت شدن متخصصان خارجی هستند، مخصوصا اگر یاورانی او را بها دهیم 3 نفر از اروپا، همچنین شخصان دیگری مسئول همگی از اروپا جلب شدند. اکثریتشون از پرتغالیا و اسپانیا هستند. اشاره با رکشی پای خود دارد باز یک بازیگر دیگری دسته اتحاد، هم در این بین هم دسته های او توپ را از دست دادن و لازم می‌باید با بازیگری دسته اتحاد که خودش این لحظه ها کمی با صبر و طاقت باشد، زیرا هجومی بسیار خطرناک بود از جانب دسته النصر و دوبار هم ضرور ندانست تا پیشروی این حمله را بگیرد. افساید وقت گرفته می شود. به این ترتیب اکنون دوباره فرصت پیدا کرد تا از احوال شکهان صالحی با خبر شود. این بازیگر قبلا در چمپیونات عربستان سعودی راهنمایی میکرده از کشوری عراق است. همین زمان باشد طوری گفتیم عضو دسته اتحاد می باشد. از آغاز تأسیس لیگ فوتبال زنانه سعودی چندان وقت زیاد نگذشته است، اما در یک مدت کوتاه رقابت پذیری باشگاه های سعودی خیلی بالا رفت و ما اگر موسم گذشته را تحلیل کنیم در مجموع 14 دسته اشتراک کردند و در نهایت کار النصر توانست موفق شود. دسته اتحاد کشوری اردن باشد در چمپیونات کشورش 3 دفعه قهرمان شده است، از جمله برای آخرین موسم 2025-26 2 دفعه برنده جام اردن. همچنین به حساب می رود این باشگاه. لیگ فوتبال زنانه اردن هنوز از سال 2005 به راه مانده شده است و در این جهت البته اردن از عربستان سعودی و بعضی از کشورهای دیگری عربی منطقه خاور میانه پیشرفت‌تر هم هست. تغییرات در دسته اتحاد از میدان گرفته می شود. شکهان صالحی رقمی 18 و به جای او با رقم 19 به میدان حیا ابو علی وارد عرصه رقابت شد. برخورد بسیار جدی
гарчанде як нафар кам буд Ан-Наср, аммо тавонист ҳисобро баробар кунад ва дар идома талошҳои Ан-Наср барои боз ҳам муваффақ шудан аст. эътирози навбатии бозигарони саудӣ ва мураббиёни онҳоро мо дида истодаем. То ҷое ин эътирозҳо ҷо дорад дӯстони гиромӣ, зеро дар лаҳзаи қаблӣ бо қоидавайронкунӣ бозигари урдунӣ пеши роҳи ҳамлагари ҳариф Клара Лувангаро гирифт. шояд фурсат шавад барои мо коргардон ҳамон саҳнаи такрории лаҳзаи қаблиро нишон медиҳанд. албатта баъдан худи бозигарони Иттиҳод ҳам зимни роҳандозии ҳамлаи худ иштибоҳ карданд ва қоидаи бозиро вайрон намуданд, аммо қоидавайронкунии қаблӣ ҷиддитар буд аз сӯи бозигари дастаи Иттиҳод, зеро пеши роҳи ҳамлае ки аз канор метавонист идома ёбад онро гирифт. ин ҳолати мушкил ҳоло бартараф нашудааст ва туб аз пои Муборак Алсаярӣ аз майдон акнун берун мешавад. дақиқаи охирини вақти асосӣ ҷараён дорад ва мебинем ки чӣ қадар вақт баъдан илова мекунад довар Пак Се-ҷин аз Кореяи Ҷанубӣ. фурсат барои дастаи Иттиҳод инҷо пайдо нашуд. инҷо ирсоли тӯб бисёр хубу хатарнок аст ва бубинед чӣ гуна олӣ ҳаракат мекунад инҷо ва фурсати беҳтаринро аз даст медиҳад Клара Луванга. ҳоло метавонист ҳисобро 3-2 кунад. хело хуб аст. паси дифоъгарон фирор карда кушода шуд, тӯбро қабул кард, аз дарвозабон ҳам гузашт ва баъдан зарба зад, аммо зарбааш хато рафт. ба ин тартиб 5 дақиқа вақт илова мешавад ба нимаи дуюм. ба дарвозабони дастаи Иттиҳод фишор меовард ҳамлагари дехтараш ба дарвозабони Ан-Наср фишор меовард ҳамлагари дастаи Иттиҳод, аммо ин ҳам самар надод. лаҳзаи бисёр ҳаяҷонбарангез аст поёни ин дидор ва бубинед чӣ ҳолатҳое ба миён омада истодааст инҷо. қимати як иштибоҳи баъдӣ фарқ надорад чӣ аз ҷониби Ан-Наср бошад, чӣ аз ҷониби Иттиҳод, бисёр ва бисёр гарон меафтад. бозӣ бояд давом ёбад мегӯянд доварон. то ба охир пеши роҳи бозигари ҳарифро Латифа Нафавӣ гирифта натавонист ва бозигари Иттиҳод ба ҳар ҳол ба ҷаримагоҳи ҳариф партофти тӯбро равон кард. Луванга тӯбро нигоҳ медорад. хуб, довар чӣ ишора мекунад? қоидаи бозӣ вайрон шудааст мегӯяд ӯ, аммо боз ҳам бозигарони дастаи Ан-Наср эътироз баён мекунанд ба чунин қарори довар. биёед як бори дигар бубинем. инҷо ба фикрам қоидавайронкунӣ ҳам дида намешавад ва баъзе аз эътирозҳои охирине ки бозигарони Ан-Наср ба довар доштанд то ҷои дурустам буд. ду дақиқаи дигар боқӣ мондааст аз дақиқаҳои илова кардаи сардовари бозии имрӯза.
ببینید در این مبارزه ها حالا طوری میبینیم برتری این یا اون جانب دیده نمیشود. البته وقت است یک هجوم خطرناکی بسیار خوب و یک فرصتی بهترینی گلزنی میتواند کلاً نتیجه دیگری را در انجام با وجود آورد و برتری یکی از این تیم ها و کسب 3 امتیاز را برای آنها رقم زند. پیشروی پرتافتی لوانگا گرفته شد. تو با بازیگری دسته اتحاد رسیده از میدان بیرون برآمد. از این ضربه کنجی است با فایده النصر. حالا میبینیم از امکانیت خود آنها چگونه استفاده میبرند. این یکی از آخرین شانس ها در بازی امروزه می باشد. ارسال توپ خیلی بلند از همه گذشت. توپ کوشش های لوانگا و همدسته هایش نتیجه نداد و فرصتی به عکس الهجوم گذاشتن را بازیگران دسته اتحاد اکنون استفاده میبرند. افساید نیست، هجوم دوام مییابد. پرتافتی تو وضعیت خطرناک دروازه‌بان توانست این حالت را برطرف کند. مونا الویس چگونه شانسی خوبه بود برای اتحاد. اگر در عکس الهجوم موفق میشدند دیگر 3 امتیاز البته مربوطی نامی آنها میشد. با همین تمام دوستان گرامی نخستین بازی گروه ای در مرحله انتخابی لیگ چمپیون های آسیا میانی دسته های زنانه که کلوب مرکزی ورزش ارتش تاجیکستان هم شامل همین گروه است خاتمه یافت و یادآور میشم که رسا ساعت 20 با وقت دوشنبه دسته ارتش مقابل دسته بمب خاتون ایران نرو میسنجد که همه شما رو برای تماشای اون بازی دعوت میکنم. دیداری مذکور باشد با حساب مساوی 2-2 خاتمه یافت. بسیار سپاس میگویم که طول این مدت ما رو همراهی کرده. تا گزارش های بعدی کامیاب پیروز باشید. خیر.
رفته با کسی رفته. First match is finished. Post match comments. Post match. Bismillah. Thank God. It's not the result we wanted, but it's still a good result. We say good team, Nasser. We played against them last month, and we lost 3-0. So we could have won this game, but no luck. So I say thank you for the team, our teammates and the coaches. We played good. Next is better. Thank you. Welcome. Thank you. Göki. Evet, trener şuna fark. Koç. Kapşa akid ne kaldı bu? کفاش برا بیش. Oh, no? Do we need this? No. Can I take it? No, yes, okay. No. First match is finished and post match comments after the match. What is it? Post match comments. Comments after the match. Okay. First of all, I would love to thank the players, the staff with me. We did very good game. We scored 2 goals, and in the last minute they scored the second, so it's a draw. But it's a very good game, tough game. We know Al Nasser because we played them before. They won us. We read everything. We prepare, and thanks for the God, we come back with a good game. And Alhamdulillah, it's like a draw. It's not good for us, but it's a good game. So thank you for you. Thanks for everyone. Thank you and good luck for next match. Thank you. Thank you. Coach. باز اینا ترینر برو. Coach, first match is finished and comments after the match. Of course, we are not unhappy for the result, but if we compare it, we are playing 10 against 11. We score with 10 the second goal. Now also we have the chance for going to the next. I don't know. There is red card, but I think there is red card. Not I think. I believe there is red card also for the other team, and there is 2 red card more if they gave her the second yellow card. For my side, this situation is very difficult for us. We prepare for that, but I don't feel that. Or let me continue the 2 round. Thank you and good luck. Thank you. تمام بچه کی بیو کامera تا بردار جوش مو